охир аввалин шуда дар кадом мавзӯъ гап занам? Ман гуфтам ки агар муҳоҷирои авф кардан, аввалин шуда гап мезанам ки чӣ гуна одамҳоро авф кардан, чӣ хел, куҷо равед, вале ҳамин чиз нашуд. Аз куҷо якум шуда гап занам? Чиро якум шуда гап занам? Ягон одамизод дар рӯи замин саҳар аз хонааш ҳамту намебарояд. ҳама мебарояд ки аз он сӯ гаштан дар дасташ ягон чиз бошад ки барои хонагиҳояш биёрад. мефаҳмед? аз ҳамин хотир баъзеҳо ягон чиз барои хонагиҳояшон меоранд, вале нигоҳ намекунанд ки онро аз куҷо мегиранд. бо роҳи дуруст, бо роҳи нодуруст, бо роҳи ягон каса зарар овардан. вале мо кӯшиш мекунем ки ба шумо беҳтарин чизҳоро анализ карда ягон чизҳои хуба тавсия диҳем ва аз ҳамин ҳисоб ягон чиз мо ҳам кор кунем. аз ҳамин хотир ман ба шумо ҳамин компанияҳоро тавсия додан мегирам. шумо бошад ин қадар сахт асабӣ нашавед. барои шумо нолозим аст рекламаро камтарак гузаронед. дӯстони гиромӣ, ҳамин эпимедиум паста ки ман ба шумо тавсия кардагӣ будам 1200 рубл меистад. ин на танҳо барои мардинагиро бақувват кардан, ин барои қувваи мардон аст. на танҳо барои шабхоб кардан, барои одамоне ки варзиш мекунанд, барои одамоне ки дар ягон сохтмонҳо кор мекунанд. хуши кор кардан нест, қувва нест, лоғар аст одам. пас аз хӯрдани эпимедиум паста мардинагии одам, мард ба қувват мешавад. худро зур ҳис мекунӣ ва машқ мекунӣ, яки кор мекунӣ. инро бисёриҳо аллакай тасдиқ кардан. он эпимедиум пастае ки арзон аст, шуморо намедонам ким кадом нафарҳо тавсия кардаанд, побочный эффект дорад. он намудашро нафарҳое ки пеш хӯрдаанд ва баъдан ки аз ин ширкат истифода мекунанд ба мо ҳазор бор раҳмат гуфтанд ки онро мо мехӯрдем то 2-3 рӯз сарамон дард мекард. ва ҳамчунин тавсия метиҳем барои бачаҳои беиштиҳо, барои бачаҳои хароб будагӣ ман ҳамин самюнван ки аз Индонезия оварда мешавад, аз 7-8 намуди алафҳо тайёр карда мешавад, иштиҳоро меорад ва он хӯроке шумо мехӯред дар бадани шумо мечармад. ҳаминаш ҳам бачаҳои Кавказ мефурӯхтанд, падделкаша чандин касои истифода бурданд ва побочный эффект дод, яъне ки дар пуштҳояшон, дар дастҳояшон ҳар хел чизҳо баромад. ва ине ки бачаҳои компанияи даво мефурӯшанд то ҳоло ягон шикоят нашудааст. аз ҳамин хотир барои тоза кардани шикам аз кирму паразиту ғаждиҳо оё ҳамин бар манфиати муҳоҷирон нест? ман реклама кардаистам. марҳамат, ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед барои резондани кирм, барои фарбе шудан, барои простатит, хунукзадагӣ ки охир ба импотент меорад мардҳоро. дар бораи мардинагии худ каме фикр кунед. кам-кам табобат ҳам гиред. дар ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед, муроҷиат кунед. ба тамоми областҳо, ба тамоми шаҳрҳое ки дар Русия ҳаст, тариқи почтаи Русия ба шумо равон мекунам. ассалому алайкум дӯстони азиз. ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, дар ин навор дар якчанд масъалаҳои муҳим гап мезанем. яке аз ин масъалаҳо вобаста аст ба ҳамин амнистия ки номи видео ҳам ҳамин аст ва дар як-ду мавзӯъҳои дигар ҳам гап мезанем ки қариб 1 сол мешавад мехостам видео кунам, вале боз худдорӣ мекардам, фикр мекардам шояд мардум худаш мефаҳмад, вале мутаассифона маҷбур шудам ки ои ин масъалаҳо гап занам. суханҳое ки мегӯям на ба ҳама дахл дорад. онҳое ки аз аввал маро мефаҳмиданд, дастгирӣ мекарданд, ташаккури зиёд мегӯям ва онҳое ки маро намефаҳмиданд, ҳамин видеоро мекунам шояд маро кам бифаҳмед. хулоса мавзӯи дигарам дар масъалаи баландравии интернет буд дар Тоҷикистон ки ман розӣ нестам. мехостам дар ин мавзӯъ гап занам, вале видео дурдарози бад мешавад. ин масъаларо баъдан видео мекунам ва дар навори оянда ҳатто апрос ҳам мегузаронем. дар он ҷо бибинем ки кани чанд нафар розӣ нест ва чӣ менависад, он ҷо апрос мемонем. дар видеои оянда ҳатман як навори хуб мекунам ва хубаш биёед мегузарем ба мавзӯи асосиамон. пеш аз оне ки мавзӯъро сар кунам, ба шумо як мисол меорам.
мисол ҳамин аст ки дар Русия агар ягон блогере ки фақат наворҳои хуб мекунад, пеш аз навор гирифтан, пеш аз ҳамин камера гирон кардан фикр мекунад ки ман чӣ гуфтаистам. ин гапҳое ки ман гап мезанам ба ҳамон тамошобин ки 8 минут 10 минут тамошо мекунад, вақти худро сарф мекунад, оё ягон фоида мегирад ё не, ин хел блогерҳо каманд. ва агар ҳамин хел блогер дар Русия бошад, подписчикҳо ӯро қадр мекунанд, ӯро ҳурмат мекунанд. ва агар ягон беақл ягон видео кунад бар зидди вай, ҳамаи ҳамин подписчикҳо дар ҳамон видео дизлайк мемонанд ва дар комментария менависанд ки ту доказат карда метавонӣ ҳамин гапҳои гуфтагиятро. факту далел қатъи гап зан, бо факту бо далел. вале мутаассифона дар байни подписчикҳои блогерои тоҷик ин чиз нест. ҳамин ман разбори ду блогер мешуд агар тамошо мекардам, якташ ба инаш ответ вақте медод, инҷода мебинам аз ҳамон никҳошон ҳастун, ному фамилияҳошон. ман бисёри видеоҳоро дар Инстаграм, дар Ютуб барои омӯхтани амин тамошобинон, омӯхтани подписчикҳо дар омада комментарияҳояшро зиёд мехонам. як нафар дар ин ҷо ҳам навиштааст ки ту маладес, зур гуфтӣ, қамта бизан. ва дар ин видео ҳам бо ин блогерро дастгирӣ кардааст ки зур гуфтӣ, зуруш кардӣ, яка қамта бизан. ҳамин хели якталотани чанд касро дидам. барои чӣ мардуми мо ин қадар сода аст? барои чӣ мо дурандеш нестем? чизе ки шунавидем, худованд ба мо кала додааст. бояд мо фикр кунем. аз ҳамин содагиамон аст ки мо як чизро дидем, зуд бовар мекунем. ва як умр аст ки армянҳо моро дар стройкаҳо фиреб мекунанд. тамоми турмаҳо пури тоҷик шудааст. амон аз кадом як командаи набошад, амон дар ҷагар ягон кавказиҳо бошад, тоҷикҳои моро пешка мекунанд. бачаҳои ёш ҳама дар турмаанд. дур андеша намекунем. агар дар бораи блогерои Америка ва Европа гап занам, шояд баъзеҳо бовар накунед. вақте ки ягон блогер дар Европа ё дар Америка ягон реклама мекунад, фарқ надорад ягон автозапчаст бошад ё ки ягон мағозаи духи фурӯшӣ аст, намедонам чизе ки набошад, ягон таксопарк аст, дорухона аст, фарқ надорад. дар комментарияш медароӣ, ҳама оро таъриф кардаанд, табрикаш кардаанд, муборак шавад, рекламодатели нав ёфтӣ. хурсанд мешаванд ки блогери дӯстдоштаашон, яъне канале ки барои онҳо видеоҳои хуб мекунад, акнун пул кор карда истодааст. акнун видеоҳои нағзтар мекунад, акнун ягон камераи нағз мехарад, акнун видеоҳояш более качественӣ мешаванд. мо бошем чи бо ҳамин рекламаҳоят безор кардӣ. намонам рекламаҳота ака илтимос да. беги ака бас накуни ҳамин дорувота адписатсия мекунам. майлаш мо бас мекунем, дигар реклама намекунем. барои ту зиқ нашавӣ. мо ҳам ранги шумо патент месупорем ҳар моҳ, мо ҳам ранги шумо регистратсия мекунем ҳар моҳ, мо ҳам ранги шумо хӯрок мехӯрем, мо ҳам ранги шумо либос мепӯшем, мо ҳам ранги шумо дар Тоҷикистон нигоҳ карда истиям ки ягон сум равон кунем шумо, ягон чи бихӯранд дар онҷо. мефаҳмед дӯстони азиз? вале рекламаҳое ки ман ба шумо мекунам ба ягон каси шумо зарар намеорад. ягон каси шуморо фиреб карда ба роҳи бад намебарад. ҳамун рекламаҳое ки дар аввали YouTube нишон медиҳад, ман бо даромада дар ҷо настройкаҳои рекламада условияҳои худам мондагӣ ҳастам ки дар видеоҳои ма YouTube дар аввали видео наворҳое ки ба қимор даъват мекунад, аз ино 3 тапара чун чӣ буд ки як вақтҳо дар бисо ҳамун дар рекламаҳои канали ман бояд нишон надиҳад. ман отказ кардагӣ ҳастам аз азартни игры. саҳнаҳое ки занакҳои люблич ҳастанд, ягон хеле либосҳои таҳпӯш реклама мекунанд, аз ин ҳам ман отказ кардагӣ ҳастам, нагузоред гуфтагӣ ҳастам. масъалае ки оиди дин, ягон хел политически корҳо аст, оружия ва ҳамин чизҳо нишон медиҳанд, ман отказ кардагӣ ҳастам.
вай галочка аст, ҳамин галочкаҳои мондагӣ ҳастанд, бозиҳо, ҳар хеле играҳои скачат кунед гуфта, ҳаминои ман отказ кардаги ҳастам ки аз ҳамин рекламаҳо шумо зарар нагиред. Агар не аз ҳама рекламаҳои қиматаш ҳамин аст. ва он рекламаҳое ки прямои манда муроҷиат мекунанд, ман омӯзиш карда отказ мекунам, вай шуморашон аввалу охир надорад. манам фикри шумоя мекунам, ман медонам ки ба шумо чия тавсиятиям. ман он пуле ки аз ин рекламаҳо мехӯрам, ман мехоҳам ки ҳалол бошад. хоб, мақсад гап дар сари реклама нест. гап дар бораи он аст ки мо дар бораи амнистия бисёри баъд видео кардем. баъзеҳо дар комментариҳо навиштанд ки ҳабибулло ҳамин мавзӯъа бисёри баъд гап назан, чизе ки нест. дӯстони азиз, шабакаи мо номаш Голос Мигрант аст. ҳама қариб медонад ки дар шабакаи Голос Мигранта видеоҳо ҳамин ки баромад, ҳатман ӯ дар бораи мигрантҳо ягон чӣ гуфтагӣ аст. аз ҳамин сабаб ҳар боре ки ман дар бораи амнистия, авфи муҳоҷирон, ҳамин ютуба мо ки аз ҳамин гапҳо пур кардем, мақомотҳои мо ҳарчанд ки дар хотири худашон ҳаст, аз пайи ҳамин кор ҳастанд, онҳо боз зиёдтарак интересашон зиёдтар мешавад, нигоҳашон, онҳо мебинанд ки ҳамин ютуб пур шудааст. рас ҳамин шабакаи Голос Мигрант аст, дар бораи муҳоҷирон гап мезанад, ҳамин мавзӯъ ҳар рӯз гап мезанад, пас маълум аст ки ҳамин мавзӯъ мавзӯи гарм аст. ман худамам ҳамин аз пеши худам ҳар рӯз ҳамин гапҳоя гап намезанам. бародароне ҳастанд дар тоҷикистон ки аз тоҷикистон қарз кардагӣ аз банк омадан Россия. аз як бародараш қарз кард, рафт патент кард, отказш кардан, 10 рӯз вақт доданаш ки аз Русия баро. боз аз як каси дигар боз қарз карду рафт хонааш. аз 3 ҷо қарздор аст, запрет въезд дорад. ба ман аз тоҷикистон ҳар рӯз менависад, инҳо якто нестанд, 10 то 20 то 30 то ҳастанд. боз як қисми дигараш дар Русия ҳаст ки хай инҳо ба хайртаранд, ягон сум кор кардаистанд, вале ҳамон тоҷикистон будагиаш мега бародар шаб хона мебиём, бачаҳом давида када дадаҷон омадӣ гуфта мебиёянд ки ягон чи аз кисаам бароварда ба онҳо тиям, вале мега дадаш иқа асабҳои клето овардагия ай берун, ай разбор омадум мега қарздоро файродум кардан, қариб то бега то ними шаб дар берун ғур хона медаром, фарзандо хаёлшон ки аз мағоза омадааст падараш. шумо ман намедонам чӣ хеле ин чида реагировать мекунед, ман сахт қабул мекунам. ва ман ҳар рӯз ҳамин мавзӯъ ки дар сарам аст, ҳар рӯз бо ҳамин коро ки ҳастам маҷбур мешам ки хеста як видео кунам. ҳамин гапа 20 бор гап занам, 30 бор гап занам, 1000 бор гап мезанам, тайёр ҳастам ки ҳамин мавзӯъ бисёр шавад дар интернет, зудтар муҳоҷирои моро авф кунанд. ва бисёриҳо навишанд ки гуфта будӣ аввалин шуда видео карда гап мезанам, чӣ вақт хапӣ? охир аввалин шуда дар кадом мавзӯъ гап занам? ман гуфтам ки агар муҳоҷирои авф кардан, аввалин шуда гап мезанам ки чӣ гуна одамҳоро авф карданд, чӣ хел куҷо равед, вале ҳамин чиз нашуд. аз куҷо якум шуда гап занам, чиро якум шуда гап занам? бародаро сабр кунед. вақте ки Владимир Путин Тоҷикистон рафт дар бораи амнистия гап задан, ҳамон рӯз қарор набаромад ку. Путин омад Москав, чандин вақт гузашт, баъд як рӯз эълон шуд ки авф карданд. дар ҳамин сафари президенти мо ҳам дар Русия оиди мавзӯи ҳамин муҳоҷирон гап ҳаст. гуфта шудааст ки бо Путин суханронӣ карданд ва Путин вазорати корҳои дохиларо фармоиш додааст ки оиди ин масъала зудтар ягон чорабинӣ кунед. ва ин гапҳо дар сайти президенти Тоҷикистон ҳаст, силкаашро мемонам, дар омода худатон бихонед. боз мегӯям барои ҳамонҳое ки ҳар хел гапҳои безеб менависанд дар комментарияҳо, гӯё ки ман ҳамаро ваъда кардам ки авф мешавад, авф нашуд, ман дигар шарм карда дар куҷои баҷо шуда истодагӣ бошам. ман дер видео кардам ба он хотир ки ягон маълумоти аниқтаре ба шумо пешниҳод кунам, вале мутаассифона то ҳол ягон маълумот нест. боз ҳам мегӯям ки бародарое ки гапҳои безеб нависен, логикаро включат кунед. камтарак дуру андеша карда баъд як гапа нависен. ман ҳам аз осмон ҳар гапҳоро намегӯям бародаро. ман ҳам показателҳоя нигоҳ карда ҳамин хел тақрибан хулоса кардам ки шояд авф кунанд муҳоҷироро. барои чӣ мегӯм? нисбати солҳои гузашта ки ҳар сол қариб 1 миллион нафар муҳоҷири мо ба Русия коркунӣ меомад, қариб ин сол 500,000 омадааст, 460,000. ин буд як показател. дуюмаш,
ӯзбекистон ба Корея шартнома кард, қариб ними ӯзбекҳо ҳама Корея коркунӣ рафтанд. Ин дуюм показател. Сеюмаш, Украина қатъи Европа раҳаш кушода шуд, ними муҳоҷирои Украина ҳама Европа рафтанд. Ин сеюм показател. Чорумаш, омор дар Русия ҳар сол омор мешавад. Нисбати соли 2017 дар соли 2018 муҳоҷирон Русия кам даромаданд, 4% кам даромад ва баромаданаш бошад 16%. 16% зиёд баромаданд. Ин рекорд шуд. Аз соли 2000 то 2018 ягон бор ин хел рекорд шудагӣ набуд. Ҳамин нишонаҳоя нигоҳ карда ман хулоса баровардам, ки сезони кор сар шуда истодааст, сабзаҳо сабз шуда истодаанд, бо ҳамон барги дарахтҳо, бо ҳамон стройка, бо ҳамон гулу гулкорию ободкорию, хулоса қувваи корӣ лозим аст, муҳоҷир лозим аст. Дар ин ҷо ҳамин чизҳоя дида Русия шояд тасмим мегирад, ки муҳоҷиро авф кунад. ҳамин Русия қатъан любой одами камтарак нағз фикр мекардаги ҳамин хали хулоса мебурӯра ва манам ҳамин хали хулоса буровардам, ки шояд авф мешавад. Вале ҳоло ҳам ба ҳамин умед ҳастам. чӣ қадр ки гуфтам, каме сабр мекунем ва мебинем, ки авф мекунанд ё ки намекунанд, чунки дар ин вохӯрӣ ваъда карданд, ки мо авф мекунем. Путин, чӣ қадр гуфтам, вазорати корҳои дохилиро вай кард, супориш дод. خلاصه ویدیو رو درازی بعد کردم. باز هم از شما عذر میپرسم برای وقت قیمتی شما رو گرفتن. این یکمین ویدیوی من است که از تماشایش یکم چیزی با منفیت یکم کس نمیگیرد، ولی شاید آدم‌هایی که فکرشون خطا بود نسبت ما شاید یکم فکری نظم میکنن. بعضی‌ها مینویسن که رو در استرویکا کار کن، دوستای عزیز، شرط نیست مرانگی تو در استرویکا عذاب کشن. هر کس هر خیل پول کار میکنه. من استرویکا کار کرده نمیتونم. من از همین خوردیم، کسی که مرا میشناسد مرا نظم میفهمد. با تلفن و کامپیوتر و همین کارا قطعی اومدگیم. من قریب از سال 2010 تا 2017 در بانک کار میکردم. IT اسپسیالیست. نوتبوک و تلفن و همین کامپیوتر و چیزها رو خوب میفهمیم. با دیگران توصیه میتیم برای چخیل از کجا بخرن، چخیل کنن. کاری ما همین است. من همین هنر دارم. و شکر خدا از این هنری من بسیاری ها بهره میگیرن، فایده میگیرن. کسی را ما با این یکم ضرر ندادیم. تا جای توانستیم یاردم کردیم. و در آخر با شما گفتنی هستم که دوستان عزیز، دوراندیش باشید. هر یک گپی که شما میفهمید، از فهمیدن یک آدم خلاصه خود را نبرورید. او را آنالیز کردن در کار و یا تگش گفتن در کار. او آدم اگر با فکت، با دلیل گپ میزند، این دیگر است. وقتی که از آسمان گپ میزند، این تماما دیگر چیز است. شاید بین هر دوشون یکم رازبار است، یکم گپی دیگر است. از همین خاطر وقتی که یک کس خطا میکند، برای یک خطاش قوری وای نکنین، همه خطا میکند. هیچ کس فرشته و اولیاء نیست در این دنیا. همه ما خطایی داریم. از همین خاطر ببخشیدش، یک خطا کرده است. شانس دید که خطایش اصلاح کند. اتک نکنینش. اونایی که مرا خوب میفهمیدن، دستگیری میکردن، با همه اونها هزار بار تشکر میگم. با همه شما دعای خیر میکنیم. همه وقت فرق ندارد که میفهمیدگی و نمیفهمیدگی و همون نمیفهمیدگیش هم هزار بار شکر که از این گپای بدتر نمینویسم. فکر میکنم که الکی کم کم ما را درک میکنیم، ما هم مهنت میکنیم، ما هم عذاب میکشیم. من نمیگم که تو ای کیصد پول برآورده مناتی برای این کار هم، ولی همون رکلامی که ما میکنیم زود دوای گذرون، یگان پرابلم نیست. 3-4 بار هم تلفن تا پخش میکنی، رکلام میگذارد. تو وای ویدیو رو تماشا کن، معلومات در کاریت بگیر. ویدیو معقول نشد تماشا نکنی، جواب نه. این یک تاش بزیبای. ما دیگر ویدیوهای با منفعت مردم داریم کو. ما برای شما یگان سگ جنگک، یگان کلیپای که نمیپرتم، یگان خنده و یگان احمقی و میمون بازی نمیپرتم من برای شما کو. من وقتی قیمت شما یا من قدر میکنم. هر یک از شما ای کار میگوین به فرا مونده شدگی، من نمیخوام که وقت شما رو بگیرم. از همه چیز قیمت ترین در این دنیا سلامتی است، بعد وقت است. همین دو چیز شما رو من قدر میکنم. داروهایی که من رکلام میکنم برای سلامتی شما، اینها اولینش که این دارو نیست، اینها بد هستند، بیو اکتیو نیست، دباف که میگم، اینها خیمیا نیستند. اینها را همچون در نه تنها در اپتیکا ها، اینها در بازارها هم میفروشند، همچون روغن صغیر، نمیدونم همچون انجیر،
ё ки баъзе чизҳое ки дар Тоҷикистон, дар Русия намерояд, дар кишварҳои арабӣ мерӯяд. аз ҳамин чизҳо аз 3-4-5 намудаш гирифтагӣ ягон чизи фоиданок тайёр кардагӣ астан мардум мехӯрад ва фоидаашам мегирад. хуб дӯстони азиз, хуб дарк кунед, кам кам андеша карда бад гап занед. ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам хулосаҳои худро дар зери навор бинависед. ҳатман оиди қиматшавии интернет дар Тоҷикистон дар навори оянда хуб гап мезанем ва ҳар гапҳое ки дар вақти баланд шудани эҳсосотам гуфтам, узр дӯстони азиз. намехоҳам касе аз ман хафа бошад, касе аз ман биранҷад, вале ба ҳар ҳол баъзеҳо маҷбур мекунанд ки ҳамин гуна видео карда бифаҳмонӣ ки мақсади мо чист. мо ҳам одам ҳастем, мо фаришта нестем, мо ҳам ягон чиз мехӯрем, мепӯшем, зиндагӣ дорем. мо ҳам пул кор карданамон дар кор. ҳама дар ин дунё пул кор мекунад. масалан кадом вазир, кадом раис, ҳатто кадом президент бемаош кор мекунад. ҳамин кадом одам аз хонааш мебарояд бепул кор кардан. ягон кас ин хеле кор намекунад. мо ҳам як касба пеш мегирем ки пул кор кунем. бизнес ду намуд мешавад. аз як намудаш фақат бизнес мекардагӣ одам фоида мегирад, аз дигариаш ҳардуяш фоида мегиранд. якумаш ин аст ки ҳамин чизҳои ҳаром, чизҳои зараровар, чизҳои ба ҷомеа хатарнок мефурӯшанд. дуюмаш ин аст ки як чизро мефурӯшанд, як чизро реклама мекунанд, як хулоса бизнес пешниҳод мекунанд, худаш пул кор мекунад ва он одаме ки ин чизро истифода мебарад, он кас ҳам пул кор мекунад ва ин чизи хуб аст. мо ҳаминро пеш гирифтаем. ба шумо видеоҳои хуб мекунем, шумо аз видеоҳои мо фоида мегиред ва аз рекламаҳояш мо фоида мегирем. ин фикр мекунам ягон ҷои безебӣ надорад. онҳое ки намедонанд реклама чист дар ютуб, дониста бошанд аз ин пас инстаграм, фейсбук, тамоми чатҳое ки шумо рояд иштирок мекунед дар он ҷойҳо реклама мебарояд, гугл, яндекс. ҳамин интернет бо реклама зинда аст. бо реклама. аз хотир набаронед дӯстони азиз. ин қадар эркачаи бад нашавед. хайр, ба ҳамин видеоро ба охир мерасонем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам. дӯстони гиромӣ, ҳатман дар мавзӯи интернет гап мезанем, барои қиматшавияш гапҳои хуб гап мезанем. мунтазир бошед навори ояндаи моро. обуна шуданро дар шабакаи мо фаромӯш насозед дӯстони азиз. шабака барои шумо аст. кӯшиш мекунам ки видеоҳои барои муҳоҷирон зарур, барои пешравии муҳоҷирон, барои баландтар шудани фаҳмиши ҷаҳонии муҳоҷирон видеоҳои хуб пешниҳод кунам. дар оянда як қиёмат нақшаҳоу планҳо аст ки барои муҳоҷирон ба нақша гирифтаем. худо хоҳад наворҳои зур дар оянда пешниҳод мекунем. бо мо бошед. хайр дӯстони азиз, худованд нигаҳбонатон бошад.